нозирони минтақавии милитсияи шаҳри Хуҷанд бо гирифтани ахбороти оперативӣ ҳолати ба муомилот баровардани пули қалбакиро ошкор намуданд. Мусодираи $2200 қалбакӣ аз ду сокини шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи ҳамкории аҳолӣ бо милитсия ба даст омад. дар натиҷаи ҳамкории дуруси аҳолӣ бо нозирони минтақавии милитсия дар шаҳри Хуҷанд як ҳолати ба муомилот баровардани доллари қалбакӣ пешгирӣ ва аз гардиши ғайриқонунӣ $2200 сохтакоришдаи Иёлоти Муттаҳидаи Амрико мусодира гардид. Дар ҷинояти мазкур шаҳрвандон Солиев Ғафурҷон Ғуфронович соли таваллудаш 1992 ва Сулаймонов Искандар Одилхуҷаевич соли таваллудаш 2000 сокинони шаҳри Хуҷанд гумонбар дониста мешаванд. Пулҳои сохтакоришда 22 адад $100 воҳиди пули Иёлоти Муттаҳидаи Амрико буда, ҳаракатҳои ба муомилот баровардани он аз ҷониби гумонбарон маслиҳат шудааст. $2500 пул буд акаманда. Як одами шустри ёфта ва акам майли гуфта Искандар Хоҷӣ ман ёфтам $2500 пул дод. Баъд чӣ? Баъд $100 $10 ин ту, $90 ин ман. Гуфта акам гавз. ташхис муайян кардааст ки 22 адад купюраҳои $100 аз рӯи шакл, ҳаҷм ва дигар сифат ба пули аслӣ монандӣ дошта бошад ҳам бе риояи талаботи технологӣ тайёр ва сунъӣ мебошанд. Ба ғайр аз гумонбаршудаҳо Ғафурҷон Солиев ва Искандар Сулаймонов дар парвандаи ҷиноятӣ ному насаби нафари сеюм ба ҳайси сарчашма зикр мешавад. Ба ман Солиев Ғафурҷон занг зад, ябо биё гуфт, пешаш барафтам. Сони баъд бо як одам бо писари амакаш маро шинос кард, Солиев Иномҷон будааст. گفت که منانده میخواد دلاری قلبکی مای گفت 95%. گذران گفت با معاملات برار گفت $90 شد من به ته گفت $10 از آن خدا گفت. مایلش گفتم بعد سونی با معاملات برآوردیم ملیسا دستگیر کردن. чӣ гуна пайдоиши пулҳои қалбакӣ дар ҳудуди вилояти Суғ ҳанӯз маълум нест. Воридот аз хориҷа ягона фарзияи мавриди коркард мебошад. Ба иттилои тафтишот фарқ кардани пулҳои қалбакӣ аз доллари аслӣ ба ҳар кас муяссар намешавад. Ин аст ки гумонбаршудаҳо як маротиба дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд $300 қалбакиро иваз намуда ҳангоми кӯшиши навбатӣ дастгир мешаванд. қоғозҳои купюраи $100 имея қалбакӣ аз рӯи намуд нисбат ба купюраи аслӣ тунуктар буда, дар ҳолати қатъ кардан дарҳол шикаста мешавад. Минбаъд аз рӯи шакли навиштаҷоти сар ки ба пурраги навиштаҷоти як ранг буда, ранги он тағйир намеёбад ва дар купюраи аслӣ бошад ранги рақами саде ки дар купюраи $100 имея аз тарафи рост аз поён дарҷ шудааст, он ба куллӣ фарқ мекарда. Купюраи аслӣ дар шакли тоб додани қоғоз гирд овардани купюраи мазкур ранги он тағйир меёбад, аммо дар қалбакӣ бошад ранги он тағйир наёфта, як ранг сабз меистад. тавре болотар қайд намудем, ошкор шудани ҷинояти мазкур натиҷаи ҳамкории нозирони минтақавии милитсия бо аҳолӣ аст, ки тавонист манфиатҳои иқтисодии давлат ва ҳам шаҳрвандонро ҳифз намояд. аз рӯи ин ҳодиса парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 281 кодекси ҷиноятӣ оғоз гардида мақомоти милитсия шаҳрвандонро ҳушдор медиҳад, ки асъори хориҷиро аз бонкҳо дастрас ё дар нуқтаҳои махсуси мубодилавӣ иваз намоянд.